شما میگه که مقصد بابا جان شما را رکلامات результат نمیتن چخیل نمیتن. السلام علیکم نگاه کنید метро водный стадион дим линиш второй линии мешад до метро ва дим этажи торговый центр агар до метро боша аякам выход неброй госуслуга биометрия снилс тинков яъне чиха хизматрасонӣ ҳама ҳамин хизматрасонӣ 500 рубл бачаҳо як сар гуфтам фаромӯш накунед ки ҳар кадамет ки паспорти заганани тоҷикӣ дорӣ ҳамаи дар байн алиш мекунӣ вақте ки алиш мекунӣ ҳамаи номераш алиш мешавад дар снилс снилсотуна абнавид кунед биёед барое ки агар бихоҳед дар иҷа биёед бикунед ё ёрдамтон мекунад аммо барои ҳамин кӯмак кардан шумо бародаро 1000 рубл месупоред ё ки агар ки нафаҳмед биёед дар ҳамҷа 1000 рубл бите гузар рехадите агар ки бихоҳед ки хитон ҳисоби хитон дар уҷа агар зуртон биё абнавид кардан натунед дар иҷа кӯмак мекунад 1000 рубл аст аммо ин хизматрасонӣ госуслуга биометрия снилс тинков ҳамаи ҳамё ҳаққи хизматчо 500 рубл ин ҳаққи хизматчом нест просто барои симкарта 500 рубл баъд дар иҷа картаи чи метиҳан тинков яъне ки исламский карта мегӯянд чӣ маънӣ дорад ба ҳамун исламский картаи тинков ман худам ҳозир ҳамҷа рост 6 минута рост кардам ба вай алкоголи ягон ҳамун чӣ мегӯянд арақ спиртной харида намешавад сигарет баъдан бародари азиз плюс ин дар иҷа чӣ доранд боз масъалаи бо магазини телефон доранд мерем ҳозир инаи покаживайте пожалуйста инаи рақамҳои телефоншунанд ба ҳамин рақамҳо дар экранам ҳастанд мебиёед бачаҳои тоҷики худмон кадми узбекӣ ва дар ҳамин ҷа дар дуюм этажанд биё нишон битем стикера приходи ба ҳамин лестница ки бурмаде бародар баъд дар иҷа ҷои телефонам доранд салом хуб ҳастед инҷа ина ҷои телефоншу бародаро телефон заряд як ишо что вы продаёте здесь Здесь телефон, аксессуар. Все аксессуары есть. Короче, ҳама чизе ки оригинал дорам. Мисоли гап ман ҳозир ястан нишон тубтим. Кадмет ки масъала заряда ки оригинал мехосте, кабелои оригинал. Мисол мегӯям кабели оригинал 2350 рубл. Бо ҳастаи 750 рубл. Ҳастаи ишо 2000 айфонаш 800 рубл. аммо яъне ки чизи оригинал ҳамҷа ёфта мешавад ҳамин чизе ки биометрия ҳаминҷа дар ҳамин рақамҳо занг бизанед бихоҳед ки шуморам дастафка мекунанд масъалаи зарядяк аксессуар телефонҳои iphone 17 pro max дар ҳаминҷа ҳозир ман дидам бачаак ҳозир нишон дод 500 120 112 ҳазор iPhone 17 Pro Max 500 гигабайташ ва иш 512 да 512 чӣ мешавад 4900 бо 104000 короче 108000 ва 112000 қимати 17 Pro Max ҳаст. Хулоса ҳамаи хизматрасонӣ дар ҳамин биометрия дар ҳамин рақамҳои рӯи экран метавонед ба дилпур биёед. Хуб заходите брат. Да можно конечно заходите. Ба ҳам хотир бародар ба дилпур заходите брат. خب با هم خاطر برادران زنگ بزنید در رقم روی اکران. السلام علیکم و رحمت الله.